Вақте ки Расули Акрам аз дунё гузаштанд, Абубакр мегӯяд: ман барои таҳорат кардан ба хона рафтам. Ин замон буд ки мегӯяд дарвозаи ман тақ-тақ шуд. Як шахс назди дарвоза фарёд мезанад: Абубакр! Вақте мебароям, чӣ ҳаст, чӣ гап аст? Нигоҳ мекунам, чеҳраи ин инсон аллакай чеҳраи гӯем ки тарсварае ҳаст ва овозаш канда канда мебарояд, суханронӣ карда наметавонад. Гуфтам: бигӯ, чӣ хост дорӣ, чӣ дархост дорӣ? Гуфт: Абубакр, ҳабиби Худо аз дунё гузашт. Абубакр мегӯяд: вақте ки ин сухана шунидам, дигар ин он ҷасорате ки Абубакри Сиддиқ дошт, мегӯяд, дигар пома аз замин канда наметавонистам. Бемуаллим мондам, бенасиҳаткунанда мондам. Аз ҷои худ хестам, мегӯяд. Чӣ гуна, мегӯяд, ба хонаи ҳабиби Худо рафтам. Ба Худо қасам, мегӯяд, фикр мекардам, ки замин атрофи ман давр мегардад ва ҳамчунон буд, мегӯяд, ки гӯё ки осмона намебинам. Омадам ба хонаи муаллим. Як замони ҷудое ки аз ӯ шудам, ҷона ба ҳақ таслим кардам. Нигоҳ кардам, як чодари болои ҳазрат партофтанд. Оишаи Сиддиқа дар як канор нишаста. Дигар тоқат накардам, чодарро берун кардам ва худамро ҳавола бар рӯи Расули Акрам кардам ва бӯй кардам. Гуфтам: ай ҳабиби Худо, дар ҳаётам хушбӯй будӣ, дар вафотам хушбӯй ҳастӣ. Ва ӯро, мегӯяд, охирон бӯса аз пешонии ҳазрат кардам ва чодарро дар болои эшон кашидам. Замоне вақте, мегӯяд, ба хонаи муаллим ҳабиби Худо даромадам, мусалмонҳо атрофи хонаи пайғамбарро фаро гирифтанд, ҳамагӣ дар замин афтидагӣ беҳуш буданд. Кадомиш дод мезанад, кадомиш беҳуш аст. Ҳазрати Умара, мегӯяд Абубакр, дар беруни кӯча дидам, бо ин қадар ғайрат шамшера кашидааст. Мегӯяд: касе гӯяд Муҳаммад мурдааст, қасам ба Худо, бо ин шамшер сарша ҷудо мекунам. Муҳаммад намурдааст. Ин ҳолата, мегӯяд, мушоҳида кардам ва дидам ки мусалмонҳо рӯ ҳафтода нашаванд, беруни хона шудам, тамоми мусалмонҳоро ҷамъ кардам. Гуфтам: эй мардуми мусалмон, касе ки то имрӯз Муҳаммадро ибодат мекард, Муҳаммад мурд, лекин касе ки Худоро ибодат мекард, Худованд ҳаргиз намемурад. Агарчанде, мегӯяд, забонам намегашт ки ҳатто гӯям Расули Акрам мурд, ҳамина ба Худо қасам, забонам гуфта наметавонем, лекин барои рӯҳияи мардуми мусалмон шикаста нашавад, барои мардум эълом кардам. Дарҳол, мегӯяд, маслиҳат кардам, фарёд задам он ёрони пайғамбари Худоро, он асҳоби Расули Акрамро, ҳамагиро фарёд задам. Машварат кардем, чӣ гуна такфину таҷҳизи Расули Акрам анҷом гирад, ина чӣ гуна кардан дар кор, ҷаноза ина кӣ мехонад, ҷаноза ин дар куҷо мешавад, ино ки таваллудаш Маккаи Мукаррама аст, ҷона дар Мадина супоридааст, Макка барем ё Шом назди ҳазрати Иброҳим барем, ки ҳамеша Иброҳима ёд мекард, куҷо барем? Ихтилоф дар байни мусалмонҳо сар зад. Касе намедонад, ки бо Расули Акрам чӣ гуна муомила кунад. Ҳама якдигарро гум карданд. Ночор, мегӯяд, ҳазрати Умар гуфтанд, Абубакр гуфтанд: биёед, гуфтам, пешниҳоде дорам. Пеш аз оне ки Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллама ба хок супорем, пеш аз ҷанозаи эшон бояд халифае эълом кунем. Абубакр мегӯяд, қабул кардам. Дар ҳол нигоҳ кардам, ки дар атрофҳои Мадина гирди ҳамоиҳо ҷамъ шуда буданд. Ҳар як одам як нафареро пешниҳод мекард. Мардуми Мадина мегуфт, ки як нафар аз мо мешавад, як нафар аз Маккаи Мукаррама мешавад, дута халифа эълон мекунем. Лекин Худо раҳмат кунад ҳазрати Умар разиаллоҳу анҳуро. جسارت و غیرت ایشان هیچ طاقت نکردند. گفتن نه، گفتن شما میدانید که افضل ترین انسان رسول اکرم بعد خودش ابوبکر اعلام کرده بود. شما میدانید که در یکی از ستونهای دین که نماز است و این شعار اسلام ما بود، رسول اکرم کی را توصیه دادند؟ گفتن ابوبکر را. پس مادامی که در ستون دین، در یکی از عبادتهای خیلی مهم مسلمان ها ابوبکر که پیش در آمده باشد، پس باید که در احکام دنیوی ما هم ابوبکر سروری کند. مقصد وقتی اعلان